хадамоти алоқаи Тоҷикистон ба ширкатҳои мобилӣ ва ширкатҳои фароҳамкунандаи хадамоти интернет дастур додааст, ки роҳҳои қатъи дастрасии сокинон ба хадамоти алоқаи мессенҷерҳо назири Viber, WhatsApp, Telegram ва NGN-ро баррасӣ кунанд. Ба ин далел эҳтимол дорад дар зудтарин фурсат сокинон аз истифодаи ин намуди алоқа маҳрум шаванд. ин дар ҳолест ки ҳудуди 1 миллион муҳоҷири тоҷик бо хешовандон ва дӯстонашон дар Тоҷикистон асосан тавассути ин навъи алоқа дар тамос мешаванд. хатари аз даст додани имконияти тамоси шаҳрвандони Тоҷикистон бо хешовандон ва дӯстонашон дар хориҷ аз кишвар миллионҳо сокинони Тоҷикистонро нигарон кардааст. Беҳзод Файзуллоев, раҳбари ширкати мобилии Вавилон, 12 декабр дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, ки воқеан дар ҷаласаи хадамоти алоқаи Тоҷикистон ба онҳо дастур доданд, ки ба хотири таъмини масоили амният дар Тоҷикистон роҳҳои қатъи дастрасии сокинон ба ин навъи алоқа баррасӣ карда шавад. یعنی چه قطع کردنش بینن یا چیه؟ برای بخطری گفتن. یعنی همه خیلی دستور شد واقعا. دستور چی؟ یعنی سپاری شد که همین آموخته. نه خیر آموخته شود فقط. ولی امکانش هست همین نه بسیار دشوار براتر. хадамоти алоқаи Тоҷикистон дар навбати худ аслан додани чунин дастурро аз сӯи роҳбарони ин ниҳод рад мекунанд. дар ҳамин ҳол наҳваи алоқаи мессенҷерӣ ва NGN дар Тоҷикистон муштарии зиёде дорад ва теъдоди онҳо беш аз 1 миллион нафар арзёбӣ мешавад. бештаре аз ин афрод муҳоҷирони меҳнатии тоҷик дар Русия ва кишварҳои дигари хориҷӣ мебошанд. ширкатҳои мобилӣ назири Вавилон, Cell, Beeline, Estera ва Intercom машғули ироаи хадамоти алоқаи NGN дар Тоҷикистон мебошанд. соҳибназарон мегӯянд, ки ин тасмими хадамоти алоқаи Тоҷикистон ғайриқонунӣ аст ва танҳо ба хотири монополия дар бозори алоқаи Тоҷикистон рӯи даст гирифта шудааст.